салом алейкум подписчикои азиз бародаро. Замистони имсолаи ноҳияи Файзобод инам хеле замистон шидай, барф боридай, уже гудакода худо додай. Ҳама ина санкабозӣ. Раҳҳора барф мезананд ки ях кунанд. Нига ина мехоҳанд то поёна рафт. Нига кӯдакҳои намуха бозӣ мекунанд. Нам хеле замистон шидай. Раҳҳора хокистар мешапем ки мошино бубироянд, кӯдакҳо барф мезананд ки бозӣ кунанд. касе ёд кадаи санкабозира намухая санка мегирива. Бачаҳко кӯя сухан куне замистон чӣ хелай замистон? Созай. Қодир? О Қодир. Кӯя сухан ки замистон маъқула ё не? Не. Охи ина санкабозӣ дорӣ ку? Иси нигаҳ ко охи. Барои чӣ маъқул нест? Бачаҳои ютубда чӣ мегӯй? Саломшон мегӯй? Саломшон ам намегӯй? Конституция по Магаковичу